Салом дӯстон, дар ин видео барнома установка мекунем дар телефонмон ва пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Ва барои установка кардани як барнома 1400 танга пул кор мекунем. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад, мо рекламаро тамошо мекунем, чархдо мехӯрад ва ба таври автоматӣ ва дариҷа танга кор мекунем. Ва ин реклама сар шид, реклама буд шид, креста зер мекунем ва ҳозир чархдо хурд ва дариҷа 5 танга кор кардам. Ва дариҷа боша ҳамин бозиҳое ки мо нигаҳ кардагимо, либозӣ кардагӣ нестем нишон медиҳад. Ва дариҷа баланси мо 675 танга ҳастад ва инвайт френз, яъне шумо метавонед силкаро роӣ кунед дар дӯстотон ва ҳам ваё пул кор кунад ва шумо ҳам пул кор кунед 20% дигар. Ва шумо пулотонро метавонед дар инами кашлокҳо гирифта. Ва минимал каш 10000 танга 7 сент мешавад, 13000-ш $1 мешавад. Чанд қадари бисёртар кор карде, ҳамон қадар алиш кардани тангаҳо ба пул хубтар мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.